дуруди бе поён ба ҳамаи шумо. дар бораи хизматрасониҳои коммуналӣ дар Аврупо чӣ гуна ба роҳ монда шудааст, каме маълумотҳо медиҳам. бештари давлатҳои Аврупо аллакай дар худ қонун доранд, ки ҳар як фард, ҳар як шаҳрванд, ҳар як сокин истиқоматкунанда муваззаф мешавад, ки партовҳои худро ба тартиб гузошта ва дар борҷома гузоштаю дар қуттиҳои махсус, ки ба ин ё он намуди партов пешбинӣ шудааст, гузоранд. реҷаи бурдани партовҳо аст. партовро чӣ хел мебаранд дар инҷо? дар пушти ҳар як хона, ҳар як бино қуттиҳо ҳастанд, ки ҳангоми ҳарорати ҳаво минуси 5 дараҷа бошад, яъне 5 дараҷа хунук бошад, дар 3 рӯз як маротиба омада партовро мебаранд. агар ҳарорати ҳаво плюси 5 дараҷа бошад, ҳар рӯзе омада партовро мебаранд. аслан партовро дар шаб мебаранд, ҳавои салқин, то ин ки ҳангоми гирифтан ё ин ки ҷум мондан бӯи ғализ аз он набарояд. дигараш ҳангоми бунёд ё сохтани биноҳо шумо симчӯбҳоро намебинед, чунки тамоми коммуникатсия гуфта хати интернет, хати алоқаи интернетӣ, қувваи барқ, об ҳамаш зеризаминӣ ҳастанд ва ба тариқи зеризаминӣ кӯчонда шудааст. ҳамин тариқ тозагӣ риоя мешавад ва сари вақт кормандони хоҷагии коммуналии манзилӣ вазифаи худро адо мекунанд, иҷро мекунанд ва шаҳрро чунин тоза нигоҳ медоранд.